Салом дӯстон ва боз як барномаи дигар ки барои бозӣ кардан бозиҳоро установка мекунем дар телефонмон ва пул кор мекунем. Ссилка барои скачат кардани барнома дар поёни видео мешавад. Ва дар ин ҷо медарем бозиҳоро нишон додаги ва ҳамин бозиҳоро мо бозӣ мекунем ва пул кор мекунем. Ва дар ин ҷо нишон додаги ки як бозӣ чанд қадар фоида меорад. Ва дар боло нависаги ки задани check in ҳамин зер мекунем ва дар ин ҷо мода 20 кредит мода мета поздравляю 20 кредит мегирем ҳар рӯз. Ва агар вай бозиҳоро ки бозӣ кардаи гузашта бо дар ин ҷо дигар бозиҳо ҳастанд, дар ин ҷоам бозиҳо ки барномаҳоро установка мекунем ва пул кор мекунем. Ва дар ин ҷо боша бозиҳоам ҳастанд ва саволу ҷавобҳо ҳастанд. Ва якумаш саволу ҷавобҳо ҳастанд ва ин поёнгиҳош бозӣ ҳастанд. Ва дар мобайн бо ин ҷо барномаҳоро ҳастанд ки установка мекунем ва пул кор мекунем. Ва ин ҷо саволу ҷавоб ҳастанд. Ҳозир вақте ки ин ҷо дар омадааст, шумо саволода ҷавоб медиҳед, get started зер мекунед ва савол сар мешавад, саволода ҷавоб медиҳед ва дар ин ҷоам пул кор мекунед. Ва барое ки пулҳои шумо гум нашавад, шумо инҷода регистратсия мекунед. Ва тарзи дигари пулкоркунӣ пригласии друзей ҳастанд. Дӯстонтонро даъват мекунед, дӯстонтон промокода мезананд ва шумо приглашение ҳамин промокода вақти регистратсия карданд дӯстонтон ҳамин кода ки заданд ва ё 100 кредит кор мекунанд ва шумо ҳам бошед 100 кредит кор мекунед барои дӯстонтонро даъват кардан. Ва виплатида медорем дар ин ҷо боша мо метавонем пуломонро бигирем ва $5 ки кор кардем, 5000 кредит ки кор кардем, метавонем пуломонро бигирем. Ва пуломонро мо метавонем дар Advocash, Bitcoin, Payeer бигирем. Ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.